ассалому алайкум ҳаводорони иззатманд, тамошобинони ҳамишагӣ барномаҳои шабакаи Баҳористон ва махсусан нафароне ки дар ҳамин вақту соат барномаи моро пайгирӣ мекунанд ва мунтазири барномаи ифтихор ҳастанд. Тамошобинони азиз, дурраст мешавем ки мо бо сафари хизматӣ дар шаҳри Панҷакенти вилояти Суғд қарор дорем ва барномаи навбати ифтихорро аз Кохи Лоиқ манзуратон мегардонем. Итминон дорам ки албатта ин барномаи мо ҷолиб аст ва шумо боз бо чанд нафар аз хонандагони фаъоли сабқатҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ аз наздик бархурдор мешавед. Мо баъд аз чанд лаҳза бо қаҳрамонони барнома аз наздик шинос мешавем. Бо шабакаи Баҳористон бимонед. ин лаҳза тамошобинони азиз мехоҳем бо қаҳрамонони барнома аз наздик шинос шавем ва хоҳиш мекунем ки худро ба тамошобинони мо муаррифӣ кунанд. Марҳамат шумо. Ассалому алайкум. Номи ман Ярова Тамириз, хонандаи синфи 11-и мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 1 шаҳри Панҷакен мебошам. Ба фанҳои русӣ ва забони хориҷӣ шавқи зиёд дорам ва бо ҳамин сабаб дар олимпиадаҳои фанӣ ҳар сол иштирок дорам. Саломат бошед. Ташаккур барои шумо. Марҳамат шумо. Ман Ҷорзод Ҳуснуллоҳ, хонандаи синфи 10-и муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии номери 72 шаҳри Кисарат ҳастам ва ба фанни химия шавқ дорам. Ман тӯли 2 сол аст ки дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ иштирок карда сазовори ҷойҳои намоён мегардам. Ман Арзиева Шаъло, хонандаи синфи 11-и муассисаи таҳсилоти умумии рақами 1 шаҳри Панҷакент. Ман бо фанҳои забон ва адабиёти рус хеле шавқ дорам. 3 сол мешавад ки ба ҳам дар озмунҳо ва олимпиадаи забон ва адабиёти рус ҷойҳои муайян мегирам. Ташаккур барои шумо ва ман бовар дорам ки албатта дар ин барнома доир ба дастовардҳои шумо қисса мекунем ва итминон дорам ки суҳбати шумо ба дигар хонандагони шабакаи Баҳористон намунаи ибрат хоҳад буд ва онҳо низ кӯшиш мекунанд ки мисли шумо дар сабқатҳои зеҳнӣ дар олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалии форона иштирок кунанд ва яке аз қаҳрамонони барномаи ифтихор бошанд. Ташаккур барои шумо. Биёед сараввал дар мавриди интихобатон ҳарф мезанем. Шумо гуфтед ки фанни забони русиро интихоб кардед ва 2 соли охир таваҷҷӯҳ доред ба забони хориҷӣ. Барои чӣ? Солҳои аввал ман дар олимпиадаи забони русӣ иштирок доштам, чунки аз хурдии ин забонро дост медоштам ва бо муваффиқият ба он ҳарф мезадам. Ва баъдан вақте ки дар синфҳои болоӣ гузаштам ва олимпиадаҳо сар шуд, интихоб намудам ки дар олимпиадаи забони русӣ иштирок кунам. Барои чӣ шумо махсус фанни забони русӣ ва забони хориҷиро интихоб кардед? Ман ҳама вақт ба забонҳо шавқи махсус доштам ва мехостам ки ба бисёр забонҳо ҳарф зада дар кишварҳои дунё сафарҳо кунам. Бале, барои ҳамин барои омӯзиши забонҳо худро сайқал медодам. Бо чанд забон шумо хуб ҳарф зада метавонед? ҳоло танҳо бо забонҳои русӣ ва хориҷӣ ва дар ҳамин муддати муайян ман забони кореягиро низ мехоҳам омӯзам. Шумо сафар кардед ба ягон давлат? Не, ҳоло не. Ҳоло не. Дар нақша ҳаст. Саломат бошед. Хуб, Ҳуснулло, шумо интихоб кардед фанни химияро ва аз фанни химия дар чанд сабқатҳо иштирок намудед. Барои чӣ махсус фанни химияро интихоб кардед? аз тарафи пешвои муаззами миллат солҳои 2020-2040 бисолаи рушди илмҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ эълон гардидааст. Ман хостам ки саҳми худро дар ин пешбурди пешвои муаззами миллат берасонам ва ба тараққии давлати худ саҳми гузошта бошам. Ман ба илмҳои риёзӣ шавқи диққати беандоза дорам ва ба фанҳои математика, физика, химия таваҷҷӯҳи бештар дорам. аз он сабаб фанни химияро интихоб кардам ки мехоҳам дар оянда соҳибихтисоси хуб дар табиби хуб гардам ва давлати худ хизмат кунам. Ташаккур барои шумо ва ин лаҳза бинандагони азиз мехоҳем андешаи Шаҳлоро бишнавем ки барои чӣ махсус забон ва адабиёти русро интихоб намудааст. Марҳамат. Барои он ки ман бо забони русӣ таваҷҷӯҳ дорам, мехоҳам ки дар саволи шумо бо забони русӣ ҷавоб диҳам. Марҳамат. Меня с самого детства воспитывали, окружая русским языком. Я росла, смотря российские программы, читая русские книги. Поэтому я с самого детства очень хорошо знала русский язык, понимала его, и в школе преуспевала в предметах русский язык и литературе. Поэтому, когда я узнала, что можно участвовать в Олимпиаде, я решила попробовать, потому что это новый опыт. Это может мне пригодиться. С самого начала я очень хорошо старалась, и благодаря этому, и благодаря усилиям моих учителей, которые помогали мне, я смогла занять вот даже первое место. саломат бошед. Ташаккур барои шумо Шаъло. Тамошобинони азиз, ин лаҳза мехоҳем атрофи иштироки қаҳрамонони барнома дар сабқатҳои сатҳи вилояти ҳарф бизанем.
ва ин замон аст то милли сиёр ва мехоҳем пурсон шавем ки шумо соли 2020-2021 дар олимпиадаи вилоятӣ иштирок намудед. сазовори мақоми аввал гаштед. дар мавриди ҳамин олимпиада мехоҳем суҳбат бикунем. Албатта мо медонем ки аз забони русӣ буд. Чӣ гуна доир гардид ва хонандагон аз кадом минтақаҳои вилоят буданд ва чӣ гуна тавонистед ки ҷойи аввалро шумо сазовор гардед? Марҳамат. ман дар озмуни шаҳрӣ холҳои муайянро гирифтам ва сазовори ҷойи аввал гардидам. Пас аз он дар вилоятӣ низ иштирок доштам ва дар он ҷо тамоми хонандагон аз вилояти Суғд ҷамъ омаданд. Одамон хеле бисёр буданд ва дар муддати аз озмуни шаҳрӣ то вилоятӣ ман тайёрии хеле ҷиддӣ дида будам ва ба фикри ман ҳамин тайёрии ман бо волидонам, бо муаллимонам ба ман тавонист ёрӣ диҳад, ки ман сазовори ҷойи аввал дар вилоят гардам. саломат бошед. соли 2021-2022 шумо дар олимпиадаи ҷумҳуриявӣ иштирок намудед ва ман медонам ки албатта дар аввал олимпиадаҳо аз сатҳи шаҳрӣ шурӯъ мешаванд, сатҳи шаҳрӣ, сатҳи вилоятӣ ва ҳамин гуна сатҳи ҷумҳуриявӣ, яъне то ба даври ҷумҳуриявӣ рафта мерасад ва шумо дар даври ҷумҳуриявӣ иштирок кардед ва мақоми сеюмро ба даст овардед. доир ба иштирокатон дар ин сабқати сатҳи ҷумҳуриявӣ мехоҳем маълумот бигирем. Марҳамат. бале, солҳои 2021-22 ман аввалин бор дар озмуни сатҳи ҷумҳуриявӣ иштирок доштам. Албатта хеле ҳаяҷоннок буд. Бо кӯшишҳои муайян тавонистам ки сазовори ҷойи сеюм гардам. Албатта хеле хурсанд шудам ки дар озмуни сатҳи ҷумҳуриявӣ тавонистам ки сазовори ҷой гардам. барои озмуни сатҳи ҷумҳуриявӣ ман албатта тайёриҳои зиёда медидам бо устодонам, бо волидонам. Онҳо ҳамаашон маро дастгирӣ мекарданд ва бори аввал дар сатҳи ҷумҳуриявӣ одамон хеле зиёд буданд. Аз тамоми ҷумҳурӣ хонандагон зиёд буданд. хонандагони хеле зиёд буданд. рақобати хеле сахт доштам, чунки ман медонистам ки хонандагон ки аз дигар вилоятҳо меоянд, онҳо низ дар вилоят ҷойҳои хеле баландро ишғол намуда ба ин озмун омаданд. Рақобат хеле душвор буд бо он сабабе ки ман танҳо синфи 9 будам ва дар он ҷо талабагони синфҳои 10-11 нифс буданд. Ман аз рақобат метарсидам, чунки онҳо дар синфҳои болоӣ мехонданд ва ман боша танҳо синфи 9 будам. шумо аз фани забони русӣ имтиҳон супоридед? бале. хуб, чӣ саволҳо буданд? Кадом мисолу масъалаҳо буданд? дар аввал дар он ҷо нақли хатӣ буд. Дар он ҷо муаллимон 3 маротиба як матнро мехонданд ва мо менавистем ва бори дуюм бошад дар он ҷо тест буд ва саволҳои тест ба ман камтар душвор намуданд, чун онҳо аз синфҳои болоӣ гирифта буданд ва мо дар вақти тайёрӣ бошад ба ин мавзӯъҳо таваҷҷӯҳи кам доштем, чунки намедонистем ки саволҳои синфҳои болоӣ ба шумо меоянд. ташаккур барои шумо. яъне бо ҳамин қадар душворӣ шумо тавонистед рақобати солим дошта бошед дар ин сабқати сатҳи ҷумҳуриявӣ ва мақоми сеюмро ба даст оваред. ташаккур барои шумо, беҳтарин. ва тамошобинони азиз, ин лаҳза мехоҳем суҳбатро бо Ҳуснулло идома бидиҳем. бо шабакаи Баҳористон мемонем. дӯстони азиз, Ҳуснулло соли 2021 ва 2022 дар олимпиадаи сатҳи ҷумҳуриявӣ аз фани химия иштирок намудааст. дар даври вилоятӣ мақоми дуюмро ба даст овард ва дар даври ҷумҳуриявӣ бошад ҷойи сеюмро тавонист сазовор гардад. ман ин лаҳза мехоҳам Ҳуснулло аз омодагиҳояш дар ҳамин сабқат ҳарф бизанам. яъне бештар ба шумо кӣ кӯмак кард то ин ки шумо ба ин олимпиада омода шавед ва чӣ гуна масалан сабқат миёни дигар хонандагони минтақаҳо душвор набуд дар даври ҷумҳуриявӣ ва умуман чӣ гуна шумо омода шудед, чӣ гуна шуморо интихоб кардед? Марҳамат. дар соли 2021-22 ман ба Хуҷанд сафар кардам. дар ноҳияи Бобуҷон Ғафуров дар мактаби хонандагои болои хат дар деҳаи Хистевард, ҷамоати деҳоти Хистевард, дар он ҷо иштирок карда савори ҷойи дуюм гардидам ва сол ҷорӣ бошад савори ҷойи аввал гардидам. ҳамасола олимпиадаи даври вилоятӣ дар он ҷо баргузор мегардад. хонандагон бениҳоят зиёд иштирок мекунанд ва дониши онҳо бениҳоят ба дараҷаи баланд мебошад. дар даври ҷумҳуриявӣ бошад соли гузашта 90 хонанда иштирок карда буданд. ман тавонистам ки бо гирифтани 82,5 хол савори ҷойи дуюм гардам дар байни муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ.
дар он ҷо 10 то тест ва 6 то масъалаи кори хаттӣ омода буд, ки ман тавонистам ки аз онҳо 9 ба 9 то тест ҷавоби дуруст диҳам ва корҳои хаттиро қисман ҳал намоям. Дар ин асно Холмуродов Изанқул, ёри расонаонгаз устоди маҳсанд дар муассисаи таҳсилоти умумӣ номери 72 дарс медиҳанд. ман медонам ки шумо дар сабқатҳои сатҳи гуногун иштирок намудед, мақомҳои сазоворро ба даст овардед. бештар ба шумо кӣ кӯмак мекунад барои иштирок дар ҳамин гуна сабқатҳо? марҳамат шумо. дар иштироки озмунҳо албатта муаллимони муассисаи мо кӯмаки хеле зиёд мерасонанд ва албатта волидонамон, чунки онҳо дастгирии хеле зиёд менамоянд ва дар тамоми озмунҳо ҳамавақт дастгирӣ намуда роҳбардорӣ мекунанд. ба ман албатта устодам ва падару модарам бисёр кӯмакҳои зиёд мерасонанд. агар онҳо намешуданд, ман имрӯз дар он сабқатҳо иштирок карда наметавонистам. бо кӯмаки дастгирии онҳо ман тавонистам ки дар соли ҷорӣ садоли ҷои дуюм ва медали нуқра гардам. ман мехоҳам ки дар вақте ки синфи 11 гардидам, дар даври ҷумҳурӣ иштирок карда садовори ҷои аввал ва медали тилло гардам ва ба олимпиадаҳои байналмилалӣ рохат гирам. олимпиадаи байналмилалӣ хеле сатҳашон баланд мебошад аз сатҳи ҷумҳурӣ. ман орзуи иштирок кардан ва садовори ҷои гардиданро дорам. Ман 2 сол бод аст ки гирандаи стипендии президента мегардам. Огромную поддержку мне оказывали абсолютно все, начиная от учителей, родителей, друзья, родственники. Благодаря им я двигалась дальше. Когда я хотела сомневаться в себе, они заставляли меня набраться сил. И если бы не они, я бы никогда не достигла того, что я сейчас имею. тамошобинони азиз, ин лаҳза мехоҳем бо Шаҳло ҳам суҳбат шавем дар мавриди иштирокаш дар сабқати соли 2020-2021. шумо пештар маълумот додед, аммо дар умум гуфтед. ман мехоҳам ки шумо пурратар маълумот бидиҳед, махсус дар бораи иштирокатон дар ҳамин олимпиада, дар ҳамин сабқате ки дар соли 2020-2021 дуир гардид. ва ин олимпиада сатҳи ҷумҳуриявӣ буд. шумо дар даври вилоятӣ ҷои дуюмро гирифтед ва дар даври ҷумҳуриявӣ бошад шумо ҷои аввалро ба даст овардед. пурратар дар бораи ҳамин сабқат мехоҳем маълумот бигирем. чӣ гуна иштирок кардед, чанд нафар буд, аз куҷо буданд, чӣ гуна омода шудед шумо? ба мақоми аввалро чӣ гуна ба даст овардед? Марҳамат. Это было в 8 классе, я тогда впервые участвовала в Олимпиаде в целом. Я, как я уже упоминала ранее, очень хорошо училась по предметам русского языка и литературы, и однажды к нам пришла новая учительница, которая заметила во мне потенциал и записала меня на участие в Олимпиаде, сначала городской. Мне, честно сказать, было страшно, потому что это все-таки первый раз, я понятия не имела, что там меня ждет. Вот. Но на удивление все прошло гладко, все прошло хорошо. Я на городском этапе заняла первое место и полетела на областную Олимпиаду в Худжанд. Олимпиада состоялась в школе для одаренных детей в Хистеварде, которая находится вблизи Худжанда. Там уже более сложный этап, не то что городская. Мне до сих пор все еще было страшно, несмотря на то, что меня уже подбодрило то, что я заняла первое место в городской. Вот с этими силами я туда поехала. И, оказывается, я заняла второе место. Мы все были очень рады, все учителя были за меня рады. Я сразу же согласилась поехать на республиканский этап Душанбе. Я очень хорошо готовилась, мне помогали мои учителя. Моя учительница Аргашева Парвина Садриевна, отдельные благодарности за то, что она и поддерживала меня, и учила. Я очень сильно волновалась, но при этом внутри себя я как-то была уверена в том, что я займу хотя бы 3-е место. Вот я туда поехала, я думала о том, что я займу 3-е место хотя бы. И каково было мое удивление, когда на следующий день мне позвонили и сказали, что я заняла 1-е место. ки ба шумо занг зад гуфт? Учитель Бабаджонов Борис, он позвонил моему отцу и сказал об этом. Мы тогда в то время ехали в машине, обратно в Пиншкин приезжали. Падаратон гуфт, а? Да. Бале, падаратон чӣ гуфт ба шумо? Но он меня поздравил, он сказал, что гордится мной, что очень рад. Вот. Мы все были очень счастливы, и остаток дороги, поездки, мы ехали с улыбкой на лице. салом бошед. Ташаккур барои шумо. Ва албатта баъд аз ин сабқат дар сабқатҳои дигар низ муваффақиятҳои назаррасро ба даст овардааст, ки албатта мо баъд аз чанд лаҳза ҳам суҳбат мешавем ва ҳоло мехоҳем суҳбатро бо дигар иштирокчӣ идома бидиҳем, аммо баъд аз чанд лаҳза бо шабакаи Баҳористон бинем. идомаи барномаи ифтихор аз шабакаи Баҳористон тамошо намуда истодаед. тамошобинони азиз, ва расм мешавем, мо бо сафари хизматӣ дар шаҳри Панҷакенти вилояти Суғд қарор дорем.
барномаи навбатии ифтихор аст ки лоиқ манзуратон гардонда истодаем ва ин лаҳза мехоҳем бо дигар иштирокчиён ҳам суҳбат шавем. Вақте ки шумо ғолибиятро ба даст меоред дар сабқатҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ, дӯстон, омӯзгорон, падару модар шуморо чӣ гуна истиқбол мегиранд? Марҳамат. вақте ки ман дар озмунҳо иштирок доштам ва дар он ҷо соҳиби ҷойҳо мегардидам, албатта падару модарам хурсанд мешуданд ки ман соҳиби ҷой гардидам ва дар ҷамъоватҳои мактабӣ омӯзгорон ва талабагон табрик мекарданд, тӯҳфаҳо медоданд. маросимҳои хурсандӣ буд. таҳсил дар муассиса ва иштирок дар олимпиадаҳо имкон медиҳад ки сайти тафаккури мо, дониши мо баланд гардад ва мо вақте ягон ҷо барои иштирок дар олимпиада сафарбар карда мешавем, мо бо маданияти дигар ҷойҳо шинос мегардем. вақте ки ман дар олимпиада ҷо мегирам, бениҳоят хурсанд мешавам ва падару модарам низ хеле сарбаланд мегарданд, шод мегарданд. дар муассиса вақте муаллимон маро бо ин дастовардҳоям таҳсин мекунанд, табрик мекунанд ва ман низ аз ин шод мегардам. яъне бозам илҳом медиҳад ба шумо барои иштирок дар дигар сабқатҳо ва ғолибиятро ба даст овард. бале. Салом бошед. Хоб, марҳамат шумо. Каждый раз, когда я занимала почетные места на Олимпиадах, я приезжала обратно, и на следующий день я сразу же ходила в школу. Меня встречала моя учительница и мои одноклассники. Они встречали меня с цветами, подарками, поздравляли меня, они были очень за меня рады. Все учителя школы, они мне говорили о том, что гордятся мной, и желали удачи, чтобы я и в последующих годах занимала почетные места. Табрик мекунанд гуфтед ва тӯҳфаҳо медиҳанд. Чӣ гуна тӯҳфаҳо медиҳанд? Мне давали плюшевые игрушки, например. Боз? Еще мне дарили всякие сладости, например, шоколад, потому что я его люблю, моя ученица об этом знает, и цветы. фани химияро шумо зиёд дӯст медоред? бале? ва иштирок мекунед дар сабқатҳо. ғайр аз ин боз кадом фанҳоро бисёртар дӯст медоред ва ба чӣ гуна машғулиятҳо дар вақтҳои холигӣ машғул мешавед? боз ман ба фанҳои математика ё алгебра, физика, география, биология шавқ дорам. дар вақтҳои холигӣ ба варзиш машғул мешавам. масалан ба бозиҳои волейбол, футбол, баскетбол. вақте ки фурсати холӣ пайдо мекунед чӣ кор мекунед? албатта дар вақтҳои холӣ ман ба хондани китобҳои бадеӣ машғул мешавам. Ин асосан китобҳои классикаи ҷаҳонӣ мебошад ва онҳоро ман ба забонҳои русӣ мутолиа мекунам, вале дар солҳои охир ман таваҷҷӯҳи худро ба забони англисӣ гардонидам ва кӯшиш мекунам ки ба забонҳои англисӣ низ китобҳоро мутолиа намоям. ва инчунин дар фурсатҳои холӣ ба навозиши фортепиано машғул мегардам, чунки ман мактаби санъатро тамом намудам ва синфи фортепиано ки 7 сол аст хатм намуда будам. шумо фортепианоро хуб навохта метавонед? бале. бале, саломат бошед. дар мавриди адабиёти ҷаҳон гуфтед ки бисёртар таваҷҷӯҳ доред махсус ба адабиёти классикии ҷаҳон. аз кадом адибони ҷаҳон шумо бисёртар мутолиа мекунед? адибони ҷаҳон бисёртар Ҷек Лондон, Филипп Пулман ва инчунин аз адибони рус ки инҳо Достоевский, Пушкин в стихах ва инчунин Стивен Кинг, Джон Рональд Руэлл Толкин ва дигар адибони. В свободное время дома мне нравится читать книги. Я читаю больше современную литературу, американскую, либо же русскую классику. Я не могу выделить определенного автора, мне нравятся определенные жанры. Например, я люблю изучать книги, которые по направлению психологии, потому что было время, когда я хотела поступить на психолога, и я очень сильно этим интересовалась. Еще мне нравится изучать языки. Я учу английский язык, но при этом я не хожу ни на какие кружки, я просто самостоятельно изучаю дома. то кадом андоза шумо тавонистед ки забони англисиро асход кунед? Я не могу свободно разговаривать, я запинаюсь временами на английском, но при этом я могу смотреть фильмы на английском, читать на английском, и я полностью все понимаю. мо ба қисмати анҷоми барнома низо истоиста наздик шудем ва алҳол мехоҳем андешаи иштирокчиёни барномаи навбатиро бишунавем ки дар оянда дар кадом олимпиадаҳо яъне иштирок мекунанд ва чӣ гуна омодагиҳо дида истодаанд? Ну, мне остался всего лишь последний год обучения, 11 класс, и я также хочу снова пойти на Олимпиаду по русскому языку и литературе. Очень надеюсь, что я займу первое место, потому что мне это поможет при поступлении, а это очень важно. салом бошед, ташаккур. ман бовар дорам ки албатта сатҳи дониши шумо ончизе ки шумо мутолиа намуда истодед минбаъд метавонед ки дар олимпиадаҳои дигар
мақоми аввалро ба даст оваред. Ман барои шумо дар идомаи таҳсилу иштирок дар сабқатҳоятон барои комилӣ орзумандам. Саломат бошед. ин аза хуб андешаи дигар иштирокшонро мекунем мефаҳмем. Бо шумо дар кадом сабқатҳо минбаъд бояд иштирок кунед ва чӣ гуна омодагиҳо дида истодаед шуд? Марҳамат. бо сабабе ки ман дар охирон соли хониш қарор дорам, мехоҳам инчунин мисли соли гузашта ба олимпиадаи хориҷӣ иштирок намоям ва чуноне ки гуфтам ба мутоилаи китобҳо бо забони хориҷӣ машғул мебошам. бо сабабе ки дар олимпиада мавзӯи эссе омад, ман мехоҳам бисёртар мутоила кунам ва сатҳи эссеямро баландтар бардорам ва соли оянда соҳиби ҷойи баланд гардам. Ташаккур барои шумо. Барои шумо низ барор мекунем. Марҳамат шумо. ҳамагӣ як сол дигар фурсат дорам ки дар олимпиада иштирок кунам. мехоҳам дар озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғ маърифат иштирок намуда сазовори ҷойи намоён гардам. Дар кадом номинатсия? дар номинатсияи химия. Химия. Бале. Омодагӣ дида истодаед шумо? омодагӣ дида истодам ва мехоҳам ки иштирок карда сазовори ҷойи намоён гардам. Аз худ бовар доред? Бовари чӣ гуна аст? бале боварӣ дорам. Боварӣ ҳаст. Бале, Бале. саломат бошед. Так как я учусь в русском классе, то мне легче будет обучаться на русском языке, так что я решила, что буду поступать в российский вуз. Я планирую учиться на менеджера, поступать на менеджмент и управление, и тем временем отдельно брать курсы по программированию. После того, как я окончу обучение, я планирую вернуться обратно в Таджикистан, на нашу родину, и работать тут. ин анҷоми барномаи ифтихор ва оғози дигар барномаҳои шабакаи Баҳористон аст. то барномаи навбатӣ тан сиҳат ва хунобод бошед. хайр.